Салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру ба шодӣ бошад. Умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. ва ҳамин гулҳои зебора Мадина партофта будум. имрӯз хостам дар аввали видео бо бумонам. Касоне ки надидияд хушрӯтар бинанд. ва инҷа влог мекунем камтарак. Фариза маҳваш влоги дурӯзамон я рӯз иқадинангӣ иқаирӯзангӣ хеле гуло ҳам қашуфтаем хушрӯ шудаи гуло ки баъди ҳамин боронои сахт гуло якборагӣ хушрӯ шудиянд. Хеле ба шумо маълум буд Сония қати маҳваш дар қишлоқ буданд, омадан гирифтем. Инамин як секунд видео. Куҷо рафтади Фариза? Чида? Сонияро гусел мекунем. Ну, машина пуфакаша дида, пуфак буфта давидисте. Нараси ба машинда. Хушрӯ. Эк сурат бигмега. Шид биак. Диёра бичкор кадесяне. Зурники. Вақти кӯдако берун биромадем, как гулияд мекунем. Сония набиромада, ҳамин дута барои Фаризаи қаки сулфа шуда ягон дору бигирам шуд. Инонада бисёр завқом омад, хостам видео кунам. Ман ҳамин хел видео кардам. Камтар донагиём ҳастанд. Камтаракай видео неким. Хостам шумодан анами хел нишон битем ки ама хел манои хушрӯа донагиё. Дӯстои азиз, мо ина берун омадем. Дар Фаризанам хел дору харидагӣ будем. Инҷа алакай додамша дина видео накардем амута. Инам хеле барои сулфаш баъд парасетамол гирифта будем. Хеле доруи зураями я бордо амоксициллин ин асосан амоксициллин мегуфтум, амоксициллин мегуфтум, хеле амоксициллин немхали амқадоруи зурай я бордо давдамша уже фоида кадай сулфа назадестай. Yordam düşürek. Herkes zavkışkına mı? Çorum eşaka. Yordam mekunamadı. Oyca videoyu iruzamune. Namixel bu beyrun bromadem. Soniyara gusel kadem. Gudako buçan. Namixel boziu şoddi kadem. Qatiyannami gudako to xurda gashtım. Gergerdi qishloq. Gergerdi shahri. Qishloq. Namiduram xona. Наги бе. Ко? Это мы два возьмем. Чхал метони? Мехалте. Дӯстои азиз, дар инҷа мехоҳам як салат тайёр кунам. Барои тайёр кардани ин салат крабовые палочки, бодринг, укроп, кукуруз, майонез ва дар инҷа тухм ҷӯшон дестам. ҳоли тухмо тайёр нестай. Барои ҳамон ҳоли ҷӯшон дестам. Эсенша реза мекунам. То реза кардана оам мепаза. Майда реза мекунам, бо нишон метавам. Салата хеле дӯст медорам гудако. Нами хеле маша реза кардам. Кубикои хурд-хурдак як ҷоя кардам. Камакак намак када барое ки бодринг тухму намак надошт. Ада иҷа чашида нақатимай. Рости видео пешаи ид буд. ма видеома удалит карда будам. Барои ҳамин хостам ҳамин видеоро бо бумону
нами хел тайёр шуд. Камтар майонез кардам бо. Фариза равида нук ки бини шукро. Ба бинёш мехӯра ҳама чира. Хеле қашақ барои гардакҳо монда будем. دوستان عزیز در اینجا ویدیو رو به پایان میرسانیم. خوراک ما تیار شد. تا ویدیوی آینده در پناه خدا باشید. خدا نگهدار هر یکی ما.